Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Хуш омадем ба канали мо. Имрӯз ҳам хел ҳаво хунуки барф, хунуки ях. Мо кӯдакои бурда мондем, омадем хона ва имрӯз ош мекунем. Шавҳарам кати дукаса вайда алобда ҷа сабзи майда кадеста. Шаван бад мерем хони момош. Дигари корча этим сёша.
دوستان عزیز ما خانی ماماش داشتم اینجا دسترخوان پارسگی بود نه آش خورده شده ما راستی گپ وای چی میگوین یکی هم خیلی خسته آمدنی شده ما گفتیم آش کنیم ماماش اینو آش میکنیم گفتیم همه خیلی که با شوهرم وای گفتن که بیان ماماش باباشم فیراد کنیم بیان شینیم برای که امروز همه جا محکم کار نیست خانه ده بودن گفتن همه کسی جمع شده شینیم گفتن سلمان من دیدم شته ازی магазин рафтан بیان کنیم چی خریده می بیان آچه شدین بیاین شینیم اکا هم خیلی کمتر شدیم بود ساعت 4 میشد رفته کودکوی سایزی گرفته با خانه میریم سلمان خواب از زده خانی ماموش دو نمیخیزد دوستان عزیز ما ای خانی ماموش برومدیم уже و سلمان گرفتیم شدیم خوشو ناز بای کردیم صحبت کردیم و ҳозир биромадем вай кӯдакои гирифтанӣ омадан шавҳарам рафтан ҳозир ман сиёвушу вая нилуфара гирифта салмон бағали ман даштай вай диромадум магазини ганҷина диромада як соска гирифтум салмонда барои он ки соскаш безеб шудагӣ буд ва бо магазини глобус диромада нилуфарда хостам ки амин вай хела буд ки мегӯм ки медиром амин магазино диромада якта вай мегирам ша дафтари машқи хат магазини пеш хонада буда ку не ки бо мехостам ки он хел ваёш нақстарош бошад гуфтам баъд ин магазини глобус диромадам кофтам чанд намудаш буд нишон додан ба як намудаш маъқул шуд гӯем ва ҳам арзонакак буда ҳам барои амин вай нилуфар ино гӯем мактаб намехонад саати гда нағз ҳастада осонак ҳарфое ҳам рақамое гирифтам бо якта бинем ки сказка буда гуфтам ки хеле хондана ёд гирад ҳиҷокатӣ ҳаваи ҳози хона рафта расем агар ҳатман нишон метиҳам ҳозир ждат мекунем кани сиёвуш кати нилуфар бироянона дадаш рафта пеши вайда уже вай кадан расидан ай холиганоя имрӯз мо фақат вая сиёвушу нилуфара гап задем ҳама каса шида фақат нилуфар ино чӣ хел бошад сиёвуш чӣ хел бошад чо кадан уфта фақат қилиқу нағмаҳои сиёвушу нилуфара гап мезанем она сиёвуша гирифтан нилуфара ждат кадистем сиёвуш бағали дадашда сиёвуш садик даромадану биромаданаш фақат бағалда барои он ки даромаданда вообще худш намехоҳад диромадан барои ин бағал карда медироремша аз подавида мебурад хай ҳама хали сиёвушам садикда боварӣ дорам ки зиқ намешад интересняша садик кӯдако кати бозӣ мекунад бо нилуфар чӣ хеле ки ҳозир мебиёд хона мегӯяд ки дугонаҳом ҳаст ин вай хел мегӯд ман хурсанд мешавам ки дугона дорад вай ина дадаш кати сиёвушу нилуфар вай куҷо рафтанус вай кати омадист инҷа раҳо махкам кун омадистан холигано сиёвуш чупа-чупста хӯрдӣ хай мерем ҳозир хона книжкаи нилуфара бинанну мана сиёвуш инҷода навистеста худои мане мана хеле пропис гирифтам инҷода рақамҳо ҳаста якташда яктаи дигаш инҷода нилуфар аллакай сар карда ҳарфҳо ҳастай мана хел вай кардагӣ точка кардагӣ мана дида аллакай нилуфар наистай инҷа ҳама ҳарфҳо ҳастай Майонез тигрёнок будет. Майонез будет арбуз. Манҷа то охираша бо як тарафашда ман инҷода инҷаша ранг мекунад инҷаша менависад ман инҷода ман инаш шумоқел учимся читать гуфтагӣ сказка ҳастай вай мекунем мехонем дия насиб ну мебинем чӣ хел мехонем кани ина нилуфарда додиян инам вайва ин сказкаи тоҷикӣ буда мана
نه Сиёвушта қалам додам ки то ки ручкакати вай накунад. Сиёвуша пас не. çok dost Чи чока деста? Ай ҷигамне тани хита нависта. Қалам кати навистеста. Ту ручкакати навистести. İnci bakın buradaki. Ваям халия. Bence Ва якта салмон да бо ман хеле соска харидам. Рости гап качествош ужасный буде. Бо ман ай ҳама қиматаша харидам. Ай магазин ками резиниҳо ба фикри ман нақстару хубтар ҳастанд. Сиёвуш да ман резини фақат мегирифтам. Нақс аста, ани сиёвуш пластмасин дасташ шикастак, вообще резинаш буромадеста. Умуман ҳама ҷош буромадестан, барои ҳамин наваша гирифтам. Не ки ин качествоаш бад буде. Хай мебинем кани чӣ хел мегирад. Дӯстони азиз, ма ҳамин хона даштам, мана кӯдако кати. Кӯдако инҷо наистестанд ва як чиза хостам аз шумо ҳам хел пурсидан. Ҳам хел мехостам фикру ақидаҳои шумоя ҳам хел фаҳмам ки масалан ман чанд бор реклама кардам. Хай моша қалам кати наистестайку. Чанд бор канал реклама кардам, сообщества ҳатто мемонам ва мехоҳам пурсидан ки барои чӣ шумо дӯстони азиз обуна намешавен ба каналҳо. Умуман на танҳо ман реклама кардан, умуман гирем агар бисёр шахсоне ки масалан реклама мехаранд гӯем мегӯянд ки масалан ин одамда реклама кардем ё ки вай одамда реклама кардем, одам кам омад, 100 кас омад, 50 кас омад гуфта ҳамин хел менависанд ва ман ҳамин хел хостам пурсидан ва умуман фаҳмидан ки масалан барои чӣ обуна намешавен ё канал маъқул намешавад ё ки умуман чӣ хел вай фикру ақидаҳотро мехоҳам фаҳмидан. Ҳамин ман умуман чӣ хел канали нав бошад агар Сиёвуш чӣ хел канали ҳамин нав бошад агар манда уже интересни мешавад. Умуман чӣ хел канали нав бошад агар манда интересни аста, хо вай пухтупаз бошад, хо вай влогави бошад, ман обуна мешавам. Як гӯем видеоашо ҳатман тамошо мекунам. Сиёвуш хезен инҷа Сиёвуш қар карда намемонад ки гапома занам. Умуман гирем манам хел дӯстони азиз, ман фикрҳои шумои интизор ҳастам ки чӣ хел вай каналҳо ба шумо шавқовар ҳастанд. Манда чанд канал чӣ хел гӯям шавқовар буд, видеоҳоша сообщества кардам, лекин рости гап аҳамият надодам ва ман боварӣ дорам ки тамошобин кам рафтагӣ ҳастанд. Манам инҷа шине нависем ҷонона. Анам хел дӯстони азиз, ман равам кӯдакода ками ош гарм кунам. Бо наскиҳошо накашида парта Нилуфар пӯшиди наскита малади. Сиёвуш чӣ ба наскита кашидаӣ? یک taş kışıdı. Дидина. Дӯстони азиз, ин аҳвол ҳастай вақте ки кӯдако бозӣ мекунанд. Ман 1 соат шида кино тамошо кардам ва ино ҳам хел шида буданд инҷода бозӣ карда. Ва Нилуфар бинем кани чанд қад навистаӣ? Ин ба фикрам ҳамаша пур кардаи ҳамин дафтара, ҳамин шаб то сара пур кардани ҳамин дафтара. Молодец. Кани ва бо даже мана ранг карда ҳамаша хушрӯ арбуза бинан чӣ хел хушрӯ карда. Молодец Нилушка. Мана ҳарфое бинем дӯстони азиз, ҳарфое нишон диҳам. Ҳама ҳарфое хушрӯ навистаи дӯстони азиз. Диден чӣ хел Нилушка молодец. А ту чӣ кор карди Сиёвуш? Соски салмон а те Сиёвуш? О не арбуз. Диден салмон намемонад. Хулиганӣ кардестай. Вай кунам хезим инҷоҳои ҷамъ кунам, порядок кунам. Ман кино тамошо кардам. Номи кино мана ҳамин ҳастай. На кинои беҳад ой чапа мекунӣ планшета. Беҳад кинои нағз манда вай маъқул шуд. Интересни ҳастай. Тамошо кунед дӯстони азиз. Дар ҳақиқат кинои зурай. Исто мамнунам. Соскат кани соската биёр. Биё аввал хай гӯем ҳамая баъд. Хай гӯем. Я одама хобаш омадай барои ҳамин. Исто майна инҷа монам шо. Хай ма қаб хушрӯ нағалта. Анам хел дӯстони азиз, биёед ҳамин кати влога ба охир расонем.
خیر دوستان عزیز در پناه خدا باشین همیشه خودتون را احتیاط کنین من اینا پلانشت دوژه رسیدن خی گوی نه که تمام خی گو سیاوش من خزم جمع کنم خزم جای جمع کنم تیز که نشد